Мақомоти умури дохилӣ котиби маҷлиси додгоҳи шаҳри Бӯстонро бо иттиҳоми гирифтани пора аз як шаҳрванди Қирғизистон боздошт карданд. Ба гуфтаи Умарҷон Эмомалӣ, сухангӯи вазорати умури дохилӣ, котиби 35-солаи додгоҳи шаҳри Бӯстон аз шаҳрванди Қирғизистон барои аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод кардани ӯ $5000 пора талаб кардааст. Умарҷони Эмомалӣ рӯзи 30 октябр дар суҳбат ба радиозодӣ аз ин зани сокини Қирғизистон ном набурд, аммо гуфт ӯ 52 сол дошта бо иттиҳоми муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашъадор ё моддаҳои психотропӣ муттаҳам дониста мешуд. қисми якуми моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ ки ин зодаи Қирғизистон ба он муттаҳам мешавад, то 5 соли зиндонро пешбинӣ кардааст. Сухангӯи вазорати умури дохилӣ мегӯяд, парвандаи ин занро додгоҳи шаҳри Истиқлол пеш мебурд, аммо ин масъули вазорати корҳои дохилӣ нагуфт ки чӣ гуна корманди додгоҳи шаҳри Бӯстон барои озод кардани ин шаҳрванди Қирғизистон аз ҷониби додгоҳи шаҳри Истиқлол ба ӯ ваъда дода маблағ гирифтааст. Санаи 5 майи соли 2017 дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров номбурда дар ҳузури шахсони холис аз зани мазкур 230,000 рубли русиро гирифта ба эҳтиёҷоти худ сарф намудааст, афзуд Умарҷони Эмомалӣ. Масъулини вазорати умури дохилӣ мегӯянд, шаҳрванди Қирғизистон баъди чанд муддати маблағ додан ба корманди додгоҳи шаҳри Бӯстон фиреб хӯрданашро фаҳмида ба мақомот муроҷиат кардааст. Аз рӯи ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида ва масъулини вазорати корҳои дохилӣ мегӯянд ки тафтишот идома дорад.